ва ширкатҳои интиқолдиҳандаи молу корӣ ва фоизҳои музди маошам каме ҳам бошад, боз мехоҳем ки ба дигарон расонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат то охирша тамошо кунем. ба қариби дуюм рӯйхати 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ки дар чорни спискан меброяд. Шумо як бор ҳамин чиза проверка кунед ки номи шумо дар чорни списка ҳаста ё ки не, и ба фоидаи худтон мебошад. Рақами WhatsApp рӯи экранда меброяд, бинависед хидмот проверка мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт рухсатнома барои убури сарҳад аз Чин дастрас шудааст. Тақрибан як ҳафта пеш ман видео карда будам ва гуфта будам ки тӯли чандин вақтҳо мешавад ки ҳамин мошиниҳои боркаше ки аз Хитой бор мебиёранд иҷозатнома надодаиста буданшон, яъне ки иҷозатномаҳо буд шудагӣ буданд. Як миқдори муайяни иҷозатнома ҷудо мекунанд, вале баъзан вақтҳое мешавад ки ҳамира дастрас карда намешавад. Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд рухсатнома барои убури сарҳад Тоҷикистону Чин барои мошинҳои боркаш ба мақомоти дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас шудааст ва ширкатҳои интиқолдиҳандаи молу корӣ аз Чин метавонанд бе мушкилӣ ба фаъолияти худ идома диҳанд. Ширкатҳое ки кору фаъолият мекарданд барои боркашонӣ аз Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз сабабе ки рухсатнома на ба тӯли чанд қадар кору фаъолият намекарданд. ва инчунин мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки акнун боз метавонанд кору фаъолияти худшона давом диҳанд. рӯзи 26 ноябр аз Чин рухсатнома ба мақомоти дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас гардид ва дигар барои убури сарҳад барои мошинҳои боркаш мушкилӣ нест. ин рухсатнома аз ҷониби Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад ки мошинҳоро иҷозат диҳанд барои ба Хитой ворид шидан. ёдовар мешавем ки аз ҳамин моҳ саршавиш, яъне 5 ё 6 ноябр буд ки интиқолдиҳии борҳо аз Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон муваққатан қатъ гаштагӣ буд ва хушбахтона боз ба мисли пештара озодона шаҳрвандон метавонанд, ширкатҳо метавонанд кору фаъолияти худшона идома бидиҳанд ва ба Хитой бо ана ҳамин рухсатномаҳо сафар карда борҳои худшона ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол диҳанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволотон ҷавоб бигиред. ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон сафар кунед, агар ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ бошад ё надошта бошед, ҳамин рақамҳоро метавонед муроҷиат кунед. одамои боваринок ва нархи дастрасқатӣ. Амиров нависонда: ассалому алайкум ака, ман 2 моҳ шид омаданман, патент накардам. граница гузара метавонам патент кардам. ҳозирам граница ногузашта шумо метавонед патент кунед, вале 10 000 рубл ҷарима месупоред аввал барои дер супоридани ҳуҷҷатотон барои гирифтани патент. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ҳамин чорни спискара чӣ хел бифаҳмем, номон ҳаста ё ки не? мо дар аввали видео номер мондагием, бинависед қатъи ҳамо суҳбат кунед ва мебинанд номи шумо дар чорни списка ҳаста ё ки не. як нафари дигар нависонда: ака як савол, агар патент нархаш бихезад, оиликҳо ҳам мехеста боша? Пешакӣ раҳмат. ака баъди соли нав дар ҳама ҷо тағйироти иловаҳо мешавад, яъне нархи патент боло меравад ва фоизҳои музди маош ҳам каме ҳам бошад боло мераванд. Алиев нависонда: салом ака, пешакӣ суми патента ти чӣ кор мекунад? ҳамасолаи чиз ба назари мо шумо мераса ки барои медонанд бисёри нафарҳо ки қимат мешавад, пешакӣ 2 моҳа 3 моҳашам месупоранд ва баъдан ҳамаи ҳамин супоридагиҳоро бигем ба мисли авф мегӯянд ку ҳамин хелӣ мекунанду пули патентшона супоридагиша ба назар мегиранд, яъне ки ба ҳисоб мегиранд. атак бигирем чандин борҳо мисол Федератсияи Русия барои муҳоҷирон дар ин бора хушдор додагӣ аст ки баъди соли нав вақте ки патент қимат мешавад, пешакӣ пули чанд моҳаша як бора насупоранд. вагарна нафарҳое ки бисёр месупоранд, мисол фикр мекунанд ки пулошон насӯзад, боз мақсад ҳамаша ҳисоб мекунанд, баъдан ягон мушкилишон намешавад. як нафари дигар нависонда: ҳама Европа мерем. хай дар ҳар куҷое ки кору фаъолият кардан мехоҳем, ҳаракат кунем ки дар ҳамон ҷо бошем ва кору фаъолияти хуб дошта бошем. Сайриддин нависонда: ассалому алайкум, нархи патента дар комментария нависен 2025 шав. вақте ки моҳи январ мешавад, тақрибан ягон як ҳафта пешакиш, баъдан ҳамун рӯйхати нархнома меброяд. худо хоста бошад баъд видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем.
Давлатов нависондай. Акаҷон худо баракат битад. Хизмати халқа кадестем. Мо кӯшиш мекунем ки камтарам боша дар хизмати мардум бошем ва як чизе ки ба фаҳмиши худмон аз худ мекунем боз мехоҳем ки ба дигарон расонем то мақсад дигаронам огоҳ бошанд. Аз ягон хабари нав ё ки мақсад ягон мушкилӣ дошта бошанд роҳҳои ҳалшона мефаҳмонем ё ки комментарияҳошона мехонем, камтаракам боша фоидамон ба баъзе нафаро мерасад. Як нафари дигар нависондае ки акаҷон аз шумо хоҳиш ай каналтон гап занед, через казан биёям. Ман дирӯз омадам ягон тафтиш нестае. Ман номам дар чорни списка буд, бемалол гузаштам. Акнун мо ин чиза тавсия дода наметонем ба хотире ки рӯзе ки шумо рафтен мумкин ҳамун рӯз рейд набудай, ҳамун рӯз тафтиш накардиян, мумкин дигар рӯзҳо мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳар касе ки ба ихтиёри худаш бо ҳар куҷое ки сафар кардан мехоҳад, ин ихтиёри шахсии ҳамун шахсият мебошад. Худованд куна ки ҳама бемушкилӣ бигзара ва худованд куна ки ҳеҷ кас дар мушкилиҳо дучор нашавад. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.